салом дӯстон, Ханс Дитер Фликро мо дигар сармураббии дастаи мунтахаби Олмон гуфта наметавонем. Маҷбурем ки пеш аз калимаи сармураббӣ як гапи дигар илова кунем. Ҳамроҳ бо ин гап Ханс Дитер Флик собиқ сармураббии якачини Германия мешавад. Мутахассиси олмонӣ аз вазифа барканор карда шуд. Раисони футбол дар Олмон дигар тоқати ҳамаи ин бесару сомониро надоштанд. Мунтахаби Олмон дар 5 бозии охир 4 мағлубият дорад. Натиҷаҳои Пётр Шегр дар Тоҷикистон аз Дитер Ханс Флик дида беҳтар ҳастанд. Ӯ ба умеди ормонҳои бузург ба ҳайси сармураббии Бундестим таъин гардид. Ҳеҷ кас интизор ҳам надошт ки мутахассиси олмонӣ бо дастаи миллии Олмон ба чунин нокомӣ рӯбарӯ мешавад. Имрӯз мо андешаҳои худро дар бораи мавзӯъ баён дошта, хабарҳои дигарро ҳам бо ҳамин шакл пешниҳодӣ инъикос менамоем. Як лайки қиматбои худро гузоред ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аст, аммо бозиҳои мунтахабҳо наимонанд ки мо зиқ шавем. Армения кӯшиш мекунад аз Хорватия хол ба даст орад. Украинаро бозии мушкил бо Италия интизор аст. Олмон ки евро дар кишвари онҳо мегузарад, бозии дӯстона бо Фаронса дорад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Пас аз ҳамаи он натиҷаҳои бузурге ки Флик дар Бавария ба он ноил шуд, интизори чунин натиҷаҳои паст будан ғайриимкон буд. Баварияи пурзӯртарини асри 21-ро маҳз Ханс Дитер Флик ба майдонҳо овард. Баварияи ӯ ва даврони Юб Хайнкес боздоштнашаванда буданд, вале он натиҷаҳо аллакай дар гузашта монданд. Онҳоро таърих ёд мекунаду халос. Муҳим он аст ки айни замон чӣ гап аст. Айни замон бошад мунтахаби Олмон ба нокомии бузург рӯбарӯ шудааст. Тибқи хабарҳо аз расонаҳои худи кишвари Германия, сармураббии ин тим қаблан бидуни хоҳиши худ ва пеш аз тамом шудани муҳлати шартномааш аз симати сармураббии Бундестим нарафтааст. Флик ин роҳро кушод. Қаблан бо мунтахаби Германия 10 мутахассис кор карданд. Отто Нерц, Зеп Хербергер, Хелмут Шен, Юб Дервал, Франц Бекенбауэр, Берти Фокс, Эрих Рибек, Руди Феллер, Юрген Клинсман ва Йоахим Лев. Флик бошад дар ин рӯйхат 11-ум шуд. Яъне бо мунтахаби Олмон дар таърихи он 11 сармураббӣ кор карданд ва Бундестим 4 маротиба қаҳрамони ҷаҳон шудааст. Ин натиҷаи олитарин мебошад. Фликро акнун дар футболи бошгоҳӣ интизор мешавем. Дар мунтахаб ӯ сахт ноком шуд. Кори ӯ дар Бундестим хуб оғоз гардид. Баромадан ба ҷоми ҷаҳон 8 ғалаба пайопай ва ҳисоби 33-2 дар ин бозиҳо, вале моҳи сентябр дар механизми кори ӯ чизе шикаст ва мушкилиҳо оғоз шуданд. Аввалин олмониҳо аз Венгрия мағлуб шуда ба плей-оффи Лигаи Миллатон набаромаданд. Пасон дар Қатар аз гурӯҳ баромада натавонистанд. Пас аз ҷоми ҷаҳон Бундестим танҳо дар як бозӣ бар Перу ғолиб шуд. Мағлубият аз Япония охирин бозии мунтахаби Олмон зери роҳбарии Флик буд. Антони метавонад сарнавишти Гринвудро такрор кунад. Бар муқобили футболбози бразилӣ тафтишот оғоз шуд. Як ҷавонзани Антониро ба он айбдор мекунад ки ба номуси ӯ таҷовуз кардааст. Ба ин хотир МЮ дар вақти гузарондани тафтишот Антониро аз дастаи асосӣ берун мекунад. Ин аллакай хабари расмие аст ки худи Манчестер Юнайтед онро нашр кард. Қиссаи Мейсон Гринвуд ҳам ба ҳамин шакл оғоз гардид. Охири кор ҳамин шуд ки Гринвуд бегуноҳ эълон гардид, вале Манчестер Юнайтед таҳқиқоти алоҳидаи худро гузаронд. Ҳарчанд суд Мейсонро бегуноҳ эълон кард, даста гӯё Гринвудро бо стили хоси худ ҷазо дода, ӯро 1 сол берун аз футбол кард. бозии Хетафе ки Гринвуд он ҷо ба аренда равон шуд, он қадар ба футбол монанд нест. Антонио метавонад ин роҳро гузарад. ҳамаи кашмакашҳо нав оғоз шуданд. оқибаташ чӣ хоҳад буд, бо мурури замон хоҳем фаҳмид. Вале як чиз аён аст. ин муносибати тезу тунди дастаи Манчестер Юнайтед ба чунин ҳолатҳо. мисоли беҳтарин Гринвуди ҷавон аст. Марко Верати дар ниҳояти кор дастаи нав пайдо кард. Мутаассифона барои мухлисони инфиродии ин футболбоз ки бисёр мехостанд ӯро дар Аврупо бинанд, Марко ба Қатар рафт. Ӯ карьераи худро дар дастаи Ал-Арабӣ идома медиҳад. Чун нимоядгари итолиёвӣ бо ПСЖ шартномаи ҳамкории амалкунанда дошт, ҷониби Қатар водор буд ки маблағи муайян барои харидории ин футболбоз пардохт кунад. Арабҳо барои ҷалби Верати ба хазинаи ПСЖ 45 миллион евро ворид карданд. Пас аз мавсими гузашта муносибатҳои Марко ва ПСЖ дар маҷмӯъ бад шуданд. Дар баробари Месси ва Неймар мухлисони ПСЖ ҳамчунин номи Вератиро ҳам ба забон оварда мегуфтанд ки ӯ бояд аз даста дафт карда шавад.
пас аз чунин муносибати сарди мухлисон вирати дигар дар ПСЖ истодан намехост. ӯ аз ҳамон давра барои худ ҷои нави кор ҷустуҷӯ мекард. агенти ӯ дер ҳам бошад барояш ҷои нав ёфт. Фабрицио Романо аллакай ин хабарро tasdiq кард. Як ситораи дигари тобони футболи Аврупо ба осмони футболии Осиё омад. Месси ва Роналду ба зарардагони офати табиии Марокаш изҳори ҳамдардии худро баён карданд. Хотиррасон мекунем ки беш аз 2000 одам дар ин ҳодисаи мудҳиш ҷон бохтанд. Месси дар саҳифаҳои иҷтимоии худ чунин навишт: изҳори ҳамдардии ман ба кулли зарардагони ин офати табиӣ. Тамоми фикру андешаи ман бо шумост. Ин ҳодисаам паси сар мешавад. Криштиану Роналдо ҳам изҳори тасаллияти худро ба кулли зарардагони офат расон. ӯ ҳам бо сухан ва ҳам бо амал дасти ёрӣ дароз кард. ҳамлагари португалӣ дар Марокаш соҳиби меҳмонхонаи 4-ситорадор мебошад. Ин меҳмонхонаи Марокаш ки ба ситораи футболи ҷаҳонӣ тааллуқ дорад, қурбониёни заминларзаро ройгон қабул кард. Дар ин бора як сайёҳи испанӣ дар шабакаи телевизионии канал 24 Хорас гуфтааст: меҳмонхонаи 4-ситорадори футболбози 38-солаи Пестана РС7 Маракеш ки ба паноҳгоҳи қурбониён табдил ёфтааст, 5 километр дуртар аз фурудгоҳи Марокаш ҷойгир аст. мо маҷбур шудем ба минтақаи нави Марокаш равем ки дар он ҷо меҳмонхонаҳои боҳашамат зиёданд. ҳоло мо тавонистем ки меҳмонхонаи Криштиану Роналдоро ки дар канори он ҷойгир аст розӣ кунем то моро бо ҳуҷра таъмин кунанд, гуфт Ирен Сейкас. пеш аз ин сайёҳ бо мушкилӣ ёфтани роҳи тарки кишвар рӯбарӯ буд. Роналду дар якҷоягӣ бо шабакаи Пестана соҳиби 5 меҳмонхона аст. меҳмонхонаи Марокаш 174 ҳуҷра дорад. Он ҳамчунин дорои маркази фитнес, тарабхона ва ҳавзи шиноварии берунӣ мебошад. ёдовар мешавем ки субҳи 9 сентябр дар Марокаш заминларзаи 7.2 дараҷа рух дод. ин харобовартарин дар 120 соли охир буд. ду футболбози беҳтарини олам нишон доданд ки одаму одамгарӣ дар ин дунё аз ҳамаи чӣ боло аст ва ба ғайр аз ҳамдардӣ баён кардан, бо амал низ кӯмаки худро расонидан. аҳсан ба ҳарду. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.